салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестен, подписатсия кунед, лайк бонед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ ё ягон чизи худро гум карда бошад, муроҷиат кунед. реклама мекунем, рекламаш бесумай. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, гулпарвар фирдавсӣ. якхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 30 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суве дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ. якхонага квартира дар 14 этаж қарор дорад, 48 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суве дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳоло коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳош дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, якум советский. якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 32 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 225 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суве дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. хона срочно фурӯхта мешавад, аз ҷои беҳтарин қарор дорад. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, дар назди аэропорти кӯҳна. духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суве дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. ремонти хуб дорад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ, 64 микрорайон, автоцентр. дар пеши таксиҳои кӯлоб мебошад. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 50 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 210 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суве дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи рӯдакӣ, ленский район. сехонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 70 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суве дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти беҳтарин дорад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар назди хона мактаб садиқ мебошад. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи шоҳмансур. духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 44 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суве дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи данғара, деҳаи баҳор, совхози 1. сехонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 102 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 70 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об суве дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуб дорад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.
اینا خانه زمینی فروشی قرار دارد در ناحیه جرگتال در نزدیک بازار. 13 سوچیق زمینی در حولگی دارد و باز 10 سوچیق زمین علاهیده برای کشت و کار دارد. 4 در خانه با ویرانتش، بنیه، حاجتخانه، علاوخانه با ریمونتی میانه می باشد و باز فوندامنتی بنیه زمانوی ریختگی تیار می باشد. آب سوید هستند. حجتش همش 100% نرخش باشد با مصلحت. خریداری انیق باشد. رقمشان در روی اکران می شوند. زنگ زنید از صاحب خانه معلومات بیشتر را دسترس نمایید. رقم ها ایما هستند. از نام کانال گپ زنید، به شما انشالله ارزان میکنند.